барномаро аз хабари расмӣ оғоз менамоем. барои кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бинои нав сохта мешавад. тибқи лоиҳа бинои иловагии 4 ошёна дар ҳудуди бинои имрӯзаи раёсат қомат хоҳад афрохт. санаи 13 ноябр бо иштироки вазири корҳои дохилӣ ва раиси вилояти Суғд маросими гузоштани санги асос баргузор гашт. дар ҳудуди бинои маъмурии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бинои иловагӣ сохта мешавад. рӯзи 13 ноябр дар макони сохташавандаи иншоот маросими гузоштани санги асос бо иштироки вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гашт. фармоишгари лоиҳа идораи сохтмони асосии вилояти Суғд буда бинои маъмурии сохташаванда аз таҳхона ва 4 ошёна иборат ва дар он тамоми инфраструктури зарурӣ аз ҷумла 45 утоқи корӣ, ошхона, меҳмонхона ва толори варзишӣ ба нақша гирифта шудааст. вазири корҳои дохилӣ ва раиси вилоят зимни шиносоӣ бо лоиҳаи иншооти навсохтмон ба масъулин ҷиҳати бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. қобили қайд аст ки дар раванди корҳои ободонӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо пешниҳоди раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба нақша гирифта шуд ки бинои иловагӣ бо тарҳи наву замонавӣ сохта шавад. ҷонибдории шудани пешниҳоди мазкур аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд шаҳодати ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи рӯзафзуни роҳбари давлат ва ҳукумати мамлакат ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ мебошад. тибқи иттилои масъулин бинои мазкур дар арафаи ҷашни 30-солагии иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи ноябри соли 2022 ба истифода дода мешавад.